Ассалому алейкум ба ҳама бародару рустигап ҳар бори видеоами хедозадаро мебинам сарам вайрон меша. Мегум видеош накунам, кордорш нашам, яке рӯз то рӯз бадтар шеса, хубтар не. Бурданша, фаҳмонданша, очаи бечораш гарданша кач кард, рӯи хотири очаи бечораш кардан, хедозадаро сар додан. Бо несовершеннолетняя малолеткада хедозада. Инами барои як просмотр шида, инами куна ҷимонд кунҷумониш дига мардум дар неинтерес нашид, боз дар ами даҳану сар рӯшу ранги нами галубойо арсикола рехтесай. Ма пага метарсам ки пага даруш чӣ мереза, пага ира чикор мекуна, пага чикор мекуна. Ма боварӣ дорам ами хедозада 18 сола шава ай Тоҷикистон бери шава ку кунтаи номери 1 мешава. Онам яди сеташан буд амиҷа куношона ҷиқидагӣ будан, ай Тоҷикистон биромадана кунтагиро свобод накардан. Да бисёр чизи ами хедозада мо шуморо виноватем барое ки медуроем тамошош мекунем. Ин медура эфириш да 1000-2000 одам калити куна гум мекуна, бо шумо мегоем ки куна баҷумон, ира бик, ура бик, ихалик у халик. Ма боварӣ дорам агар да эфириш бега да болоам бақлашка бишику ин хедозада бароям просмотр мешина. Барои аввал агар ки шумо бихоям хали одамо нести нобуд шава, тамошошо накуне бародаро, надрои уман канало ҳастанд чизое ки ба фоидаи мову шумоам тамошош намекунӣ, лайкиш намемонӣ. Чӣ нами галубоӣ, чӣ нами хали кунтагияй медрои тамошошон мекунӣ, дастгиришон мекунӣ, ба мо да муроҷиат мекунӣ ки ака пеши раи ҳамиёра бигирӣ. Пеши раи ёра хитон гирифта метавонӣ бародаро. Тамошошон накунӣ, ҳами хедозадо нести нобуд мешавад. Бародарое ки дар Россия қарор дорем, ман дар Telegram интернет-магазин ман мемонам, бидрои любой чӣ дар кортон боша заказ кунед. Ссилкаро дар комментария мемонам.